ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошем оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитабочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский рекорди бебохти Мавсар Евлоевро тағйир додан мехоҳад. биёед суханҳои Волкро гӯш мекунем. муҳориба бо Мавсар ба ман аз ҳама зиёд илҳом мебахшад. рекорди ӯ 19-0 аст. ӯ 5 ҷанговар аз топ 15-ро шикаст додааст. ман мехоҳам ки ӯ барои камарбанд ҷангад. лекин дар ин ҷо бисёр чизҳои дигар ҳаст. намоиши пулӣ, ту кӣ ҳастӣ, дар гирди ту чӣ гуна хайп аст, ту чанд ғалабаи фаврӣ дорӣ. мо ҳамаи ин чизҳоро мефаҳмем ва мағз барои ҳамин ман мегӯям ки барои ҷанг бо касе ки набошад тайёрум. лекин агар аз ман пурсед ки худи ман аз ҳама зиёд бо кӣ ҷангидан мехоҳам, пас ҷавоб ман Мавсар Евлоев, чунки ӯ чизро сазовор аст. ӯ ҷанговари бебохт аст. дар охирон қуввозмоӣ бо ҷанговари бебохт ман бой дода будум. барои ҳамин ман ҳоло ҳам рекорди бебохти ягон касро тағйир додагӣ нестам. ин боз як сабаби дигаре ҳаст ки ман зидди Евлоев ҷангидан мехоҳам, гуфтааст Волк. ва дӯстон, бояд қайд кард ки охирон рақиби бебохти Волкановский Илия Топурия буд ки дар ҳамон муҳориба Алекс бо тариқи нокаут шикаст хӯрда буд. оиди Мавсар бошад, пас ӯро муҳориба зидди Арон Пико рӯзи 27 июл дар Абу-Даби интизор аст. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Дастин Пориев фикрҳои худро оиди муҳорибаи Ислам Махачев зидди Ҷек Дела Мадалена баён кард. ман фикр мекунам ки дар якум ё дуюм раунд мо шумо мефаҳмем ки чӣ қадар сахт текдаунҳои Ислам Махачев Ҷек Дела Мадаленаро нороҳат мекунанд. ман фикр мекунам ки агар Ислам текдаун гузаронида тавонад, пас ӯ ғолиб мешавад. агар ки Ҷек текдаунҳои Махачевро манъ карда тавонад, агар ки ӯ ҳимояи хуб аз текдаунҳо дошта бошад, пас фикр мекунам ки малакаҳои бокси Ҷек ва қадду қомати ӯ ба Ислам проблема сохта метавонанд. лекин Ислам зарбазании ғайриоддӣ дорад ва ту доимо бояд ки дар фикри текдаунҳои ӯ бошӣ, гуфтааст Порие. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Ислам Махачев ва Ҷек Дела Мадалена барои камарбанди вазни нимёна мешавад, лекин то ҳол маълум нест ки кай ва дар куҷо ин муҳориба баргузор мегардад. Дана Вайт ин муҳорибаро расман эълон кард, аммо то ҳол саҳна ва макони муҳорибаро эълон кардагӣ нест ва шаби гузашта Дана Вайт эълон карда гуфт ки супер муҳориба байни Ислам Махачев ва Илия Топурия баргузор гардида метавонад. агар ки Ислам камарбанди вазни нимёнаро соҳиб шавад, пас мо дарҳол супер муҳориба бо Топурияро ташкил мекунем, гуфтааст Вайт. чӣ гуна ки мебинем дӯстон, рӯз аз рӯз дар гирди муҳорибаи Топурия ва Махачев хайп калон шуда истодааст, лекин барои ташкил кардани ин муҳориба ба Махачев ғалаба дар кор аст. ҷангори топ ва бебохти вазни нимёнаи UFC Шавқат Раҳмонов ният дорад ки бо ғолиби муҳорибаи Мадалена ва Махачев барои камарбанд ҷангад. агар ки ҳама чиз хуб гузарад, пас ман охирҳои сол баргаштан мехоҳам. касе ки дар муҳорибаи Мадалена ва Махачев ғолиб шавад, бо ҳамон ҷангидан мехоҳам. агар ташкилот гӯянд ки интизор шав, ман интизор мешавам, лекин танҳо барои камарбанд мерам. дигар муҳорибаҳо ба ман шавқовар нестанд, гуфтааст Раҳмонов. бояд гуфт ки Шавқат Раҳмонов бояд ки барои камарбанд зидди Билол Муҳаммад меҷангид, лекин ӯ осеб гирифт ва аз муҳориба даст кашид ва ба ҷои ӯ Ҷек Дела Мадалена баромада Билолро шикаст дод ва чемпиони нав шуд. акнун Раҳмонов худро барқарор карда истодааст ва чӣ гуна ки ӯ гуфт охирҳои сол баргаштан мехоҳад ва танҳо муҳорибаи унвонӣ қабул мекунад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.